озмуни оши палови беҳтарин ки дар деҳаи меҳнатободи ҷамоати деҳотӣ ба номи Акрам Ҳасанови ноҳияи шаҳри Нав баргузор гардид, 4 нафар ошпаз иштирок намуда оши ҳисорӣ, самарқандӣ, маҳаллӣ ва фарғонагӣ омода намуданд. иштирокчии озмун Тешабой Содиқов бештар ба пухтани оши самарқандӣ машғул мебошад. Мегӯяд ки оши палови самарқандӣ назар ба дигар оши палови минтақаҳо ба куллӣ фарқ дорад. Фарқияти онро ҳангоми суҳбат чунин шарҳ медиҳад. Оши Самарқанд ҳамин аст ки боз вайро дар вақте ки мекашанд, аввал биринҷашро меандозанд, баъд гӯшт, баъд сабзиро дар болои табоқ болошро меандозанд ки касе хоҳад ваяшро мехӯрад, касе хоҳад сабзия бисёртар кара мехӯрад. ин ҳамин қадар фарқияташ ҳаст аст. бисёртар алдараш мекунанд, алдараш омехта мекунанд ки вай шавад. ин ба касе кадомаш ба маъқул аст. я хелоба сабзи маъқул нест аст. я хелоба биринҷа худаш ҳамин вақте ки хомдам мекунед, ана он вақта нағз мебинанд. я хелоба сабзи нағз мебинанд. қати сабзи нағз мебинанд. я хелаш Абдураҳмон Мадааминов иштирокчии дигари озмун бошад, имрӯз оши палови токӣ омода мекунад ки даруни он бештар барги ангур ва гӯшти қима дида мешавад. ҳарчанд фасли зимистон бошад ҳам онҳо барги ангурро дар фасли баҳору тобистон дар махсус зарфҳо маҳкам карда имрӯз барои пухтани оши палов истифода мебаранд. тобистон барги майда гирифта банка ба андохта закатка карда мемонем. вақте ки мана зимистон ба акун ва закатка мекушоем, дурунуш ба гӯшт, пиёз ва оша хуштам мекунад. ин тобистона зимистон хӯред манго хӯрдан бошед. ин фарғона ҳамин бисёр истифода мебарад. мақсад аз баргузории озмун эҳёи хӯрокҳои миллӣ, тарғиб ва оммавигардонии суннатҳои беҳтарини миллӣ буданд, воситаи хубе барои тарбияти фарҳанги ошпазӣ ва такмили маҳорати касбии ошпазҳо ба шумор меравад. бахшида ба эълон гардидани соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар тамоми ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ҳудуди ноҳия тибқи нақшаи корӣ мо озмунҳо доир намуда истодаем. озмуни ҳунарманди беҳтарин аз қабили ҳунармандони кулолгарӣ, кандакорӣ, кундалрезӣ, ҳунарҳои дузандагӣ, пазандагӣ, бофандагӣ доир карда истодаем. бояд гуфт ки бахшида ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби бахшу сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Нав дар ҳамаи ҷамоатҳо озмуни ҳунармандӣ ташкил ва гузаронда мешавад. дар охир аз тарафи бахши зан ва оила раиси кумитаи маҳалла ва ҷамоати деҳоти ба номи Акрам Ҳасанов ба ошпазҳои беҳтарин ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Фирӯз Мирзоев аз ноҳияи шаҳри Нав барои барномаи иттилоотии Навид.